гол ва ҳамчунин имкониятҳои хуби голзанӣ дар ин вохӯрӣ ба шумо манзур мегардад ва ин голи аввали футболбозони дастаи Истиқлол ки Ромиш мазарат Манучеҳр Ҷалилов онро пас аз партофти Хуршед Маҳмудов вориди дарвоза намуд. ин голи аввали бозингари дастаи Истиқлол ҳамлагар Манучеҳр Ҷалилов буд. ин голи дуюм аст ки ӯ тавонист ки ба кунҷи дарвозаи футболбозони дастаи клуби марказии варзиши артиши Помир ворид созад. Манучеҳр Ҷалилов дар ин вохӯрӣ дар қисми аввал 3 тӯб ба самар расонид ва дар дақиқаҳои аввали вохӯрӣ муаллифи 1 тӯб шуд. ин голи сеюми бозингари 25-солаи дастаи Истиқлол аст, чун голи аввал вориди дарвоза гардид ва ҳамчунин дар қисми аввал 2 тӯб ба ҳадаф расонид ва тӯби дуюми ӯ дар қисми аввал шояд ба номи ӯ сабт шаванд ё ба номи Дилшод Восиев. инро шояд пас аз анҷоми бозӣ мо ба кӯли шумо мерасонем, зеро ки ӯ пас аз зарбаи Манучеҳр Ҷалилов бо як расиш ба Дилшод Восиев вориди дарвоза шуда буд. инҷо голи Даврон Тухтасунов ки бо дарвозабон Алишер Туйчиев 1-1 баромад ва тӯбро озодона вориди дарвозаи соҳибони майдон кард. Даврон Тухтасунов ягона голи футболбозони клуби марказии варзиши артишро дар ин вохӯрӣ ба самар расонид. ин танҳо дар қисми аввал буд, зеро қисми аввал бо ҳисоби 3-1 ба поён расид. дар қисми дуюм футболбозони Истиқлол пас аз партофти Ираҷ Раҷабов Манучеҳр Ҷалилов тӯбро озодона вориди дарвозаи Анатолий Старушенко кард ва ҳисобро 4-1 намуд. ҳамчунин Манучеҳр Ҷалилов пас аз партофти хуби Аҳтам Назаров аз канори рости майдон тавонист ки имконияти хуби голзаниро истифода кунад ва тӯбро озодона вориди дарвозаи Анатолий Старушенко намояд. аммо тӯб пас аз зарбаи задаи Манучеҳр Ҷалилов бо як расиш вориди дарвозаи футболбозони дастаи клуби марказии варзиши артиши Помир гардид. дӯстони азиз, ҳаводорони футбол ва он нафароне ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд, мо гузоришамонро аз бозии дастаҳои Истиқлол ва клуби марказии варзиши артиши Помир ба анҷом мерасонем. сарбаланд ва муваффақ бошед. мо шуморо бо натиҷаҳои футболи чемпионати мамлакат ошно месозем. сарбаланд ва муваффақ бошед.